Оливия Ломбиари 33 соларо ки модари 5 фарзанд буд, охирон бор ӯро 24 октябри соли 2017 диданд. баъд аз оне ки ӯ аз бар мебаромад дар мошине ки аз дӯсташ гирифта буд. Мошин Chevrolet Silverado буд. падари духтар бошад аз гум шудани духтараш ба полис муроҷиат кард, баъд аз оне ки аз духтараш ягон хабар нашуд дар муддати 2 рӯз. полисҳо бо шанкофтукобро қонунӣ сар карданд. аввалин коре ки карданд, тамоми маълумот дар бораи духтар гирифтанд барои осон шудани кор. дӯстон ва хешовандон бошад барои кӯмак кардан ҳама корро мекарданд. ба тамоми сайтҳо муроҷиат мекарданд барои пайдо кардани ӯ. баъд аз чанд моҳи кофтукоб бошад, мурдаи ӯро ёфтанд. 27 июли соли 2018 гурӯҳи дохили дарёҳо ва обонборҳоро мегуфтанд. як мошини зери обрафтаеро меёбанд ки дар байни баҳрӣ бо номи Сакакавия ҷойгир буд. гурӯҳи кофтукобӣ бошад ба воситаи гидролокатор мошинро якчанд сурат гирифта ба полис нишон медиҳад. баъд аз 4 рӯз полис бошад ҳамроҳи вадалазҳо муайян мекунад ки зери об мошине аст ва дар дохили мошин нафаре ҳаст. мошин бошад дар чуқурии 6 метр ва 200 метр аз лаби баҳр дуртар ҷойгир аст. ҷое ки ҳолат шудааст аз хонаи Оливия 2 километр дур мебошад. мошинро аз дохили об мебароранд ва мебинанд ки дар дохили мошин нафаре ҳаст ки то ҳол ременти муҳофизатиаш бастааст ва ин нафар бале Оливия Ломбиар аст. полисҳо бошанд ҳарчанд кӯшиш карданд сабаби марги ӯро наёфтанд. духтурон низ дар бадани ӯ ягон изи лату кӯб наёфтаанд, ҳатто ба духтар алоқаи ҷинсӣ накарда буданд. дар ин ҳолат аз як дӯсти духтар хабар мегиранд ки ӯ ба дӯсташ ба сообщение навистааст. ӯ мехоҳад муддинг кунад. муддинг ин як практикаи мошинроние дар ҷойҳое ки роҳ нест ба монанди дохили ҷӯйборҳо ва ҷойҳои хатарнок рондан аст. лекин полисонро дигар чӣ ҳайрон карда буд. вақте ки ӯро ёфтанд, ӯ дар ҷои пассажир нишаста ва ременташ бошад маҳкам буд, на ин ки дастсари рӯл. агар фикр кунем ки ӯ ба худкушӣ даст задааст, ин бисёр аз 110%-ро нишон медиҳад, зеро ӯ модари 5 фарзанд буд. ва агар ӯ мехост бо суръати баланд ба он тарафи баҳр гузарад, пас барои чӣ дастсари рул неву дар ҷои пассажир нишаста буд. ба фикри полисон бошад, шояд каси дигар дастсари рул нишаста буд ва шояд онҳо дар ҳақиқат мехостанд ба он ҷое ки роҳ нест роҳ раванд. лекин боз як чизи дигар нофаҳмо мемонад. агар дигар кас дастсари рул нишаста бошад, пас ӯ куҷост? ва ё баромадааст ва ё баромада натавониста бошад, то ҳол зери об аст. шояд баромада бошад ва аз тарс метарсад гӯяд ки ӯ ба ҷиноят ҳамроҳ аст, зеро Оливия мурдааст. аз байни вақти зиёд гузаштааст. ҷинояткор шояд дар озодист. агар ин тавр бошад, пас барои чӣ дар ҳолати мошин ба таги об рафтан Оливия кӯшиш накардааст ки ременташро кушояд барои баромадан? ҳамин тавр ин ҷиноят то ҳол аниқ нашудааст ва сабаби марги Оливия номаълум аст. дӯстони азиз, ба фикри шумо дар ин ҷо чӣ ҳолат рух додааст? метавонед дар комментария нависед ва ба канал обуна шуданро фаромӯш накунед. видеоҳои ҷолиб ва пурмуаммо дар пеш аст. хайр, до видеоҳои оянда.